ифротгароӣ ва терроризм хатари бузурге аст ки метавонад ҳар ҷомеаю минтақа ва ҳатто ҷомеаи устувортарин ва пешрафтаро вайрон намояд. дар замони мо ҷомеаҳои мутамаддин ба хотири модерникунонии зиндагонии иҷтимоии аҳли башар дастхуши таҳаввули он шуда, арзиш ва назми босуботи ҷомеаҳо дар ҳоли тағйирёбии куллӣ аст. фарояндҳои ҷаҳонишавӣ дар ҳавзаҳои иқтисодӣ, сиёсӣ, фарҳангӣ, ки ҷамъияти кишварҳоро ба самти ҷараёнҳои муҳоҷират кашондааст, аз моҳият ва сатҳи мутафовит бархурдор намудааст, ки ин омил ба печидагии робитаҳои сохтории ҷомеаҳои хос ва кул гардидааст. ин омилҳо то ҳадде таҳриккунандаи зиддият дар робитаҳои байниқавмӣ аст, ки бо зиддиятҳои байниқавмӣ ҳамроҳ аст ва бар ин асос гурӯҳҳои мухталифи мухолиф зоҳир мешаванд ва талош мекунанд то аз тариқи ифротгароӣ ва терроризм натиҷаи матлуберо ба даст оваранд. замони муосир таҳдидҳои гуногунро ба вуҷуд овардааст. бевосита терроризм таҳдиди нав ва омили тарсонидан, ваҳм намудан, омили аз байн бурдани аксарият субъектони муносибатҳои байнахалқӣ гаштааст. аз ҷониби ташкилотҳои гуногуни байнахалқӣ, ташкилотҳои террористӣ эътироф шуданд. яке аз ин ташкилоти байнахалқӣ созмони милали муттаҳид мебошад, ки гурӯҳҳои гуногуни террористиро ба қайд гирифтаанд ва ҳамин гурӯҳҳои гуногуни террористӣ дар минтақаҳои гуногуни олам фаъолият мекунанд, аз ҷумла дар минтақаҳои шарқӣ, дар минтақаҳои ғарбӣ ва дигар минтақаҳои олам. аз ҷониби омори созмони милали муттаҳид бузургтарин ташкилотҳои террористӣ ин ташкилоти террористӣ Ал-Қоида, ташкилоти террористӣ Толибон, ташкилоти террористӣ Ҳизбу Таҳрир, ташкилоти террористӣ Ихвонулмуслимин, ташкилоти террористӣ Ҳизби Исломии Ӯзбекистон, ташкилоти террористӣ Ҳизби Коргарон ва ташкилоти террористӣ Беско дар Канада. инчунин дигар ташкилотҳои террористӣ ва экстремистӣ, ки дар ҷомеаи ҷаҳонӣ фаъолият мекунанд ва онҳо хосияти мукаммалӣ ва хосияти муборизаи умумбашарро ба худ гирифтаанд. давлати ташкилоти террористӣ давлати Шому Сурия ва дигар ташкилотҳои байнахалқӣ мебошанд. мафҳуми терроризм бисёр мафҳуми қадима ҳаст. ҳатто дар ҳазораи яки пеш аз милод масалан буданд гурӯҳҳои террористӣ буданд, ки албатта дар он вақт террорист ном надоштанд, аммо гурӯҳҳои террорист буданд. террористӣ масалан сикориҳо, масалан сионистҳои яҳудӣ, масалан ҳатто дар давраи фиръавнҳои миср террористони ҷудогона ё ки инфиродӣ буданд, ки онҳо мақсадҳои нопоки худро амалӣ мекарданд. калимаи террорист барои муайян кардан ном гузоштан ба ин гуна амалҳои зараровар дар давраи инқилоби фаронса соли 1783 аз тарафи якобинчиён истифода шудагиаст. якобинчиён гуфтанд, ки ба муқобили онҳое ки ба ҳукумат мубориза мебаранд террор кардан иҷозат аст. ва ҳамон вақт маънои калимаи террор барои якобинчиён маънои нест кардани ҳарифи сиёсии худашонро дошт. аз ҷиҳати физикӣ несту нобуд кардани куштан, паррондан, ба дор овехтан, заҳр додан ва ба ҳамин воситаҳо ҳарифони сиёсии худро аз саҳнаи сиёсӣ мебардоштанд. аммо терроризм аз ин пеш ҳам таърихи дуру дароз дорад ва ногуфта намонад, ки ягон террорист, ягон ташкилоти террористӣ то ба имрӯз ҳеҷ вақт дар ягон ҳолат худашро террорист ё ташкилоти террористӣ намемонад, ном намегирад. барои он ки онҳо худашонро муборизони роҳи озодӣ, муборизони озодии дин, муборизон барои паҳн кардани ақидаҳои динӣ, барои муборизони озод кардани миллатҳо аз зери юғи мустамликадорӣ ва ғайраҳо эълон мекунанд. ва ҳеҷ вақт онҳо намегӯянд, ки террористанд. онҳо барои масалан давлат, барои миллат, барои ниҳодҳои давлатӣ, барои фарзандони ватандӯсти ҳар як миллату давлат террорист ном гузошта шудаанд, ки маънои террорист ин калимаи лотинӣ ҳаст, маънояш даҳшатафкан, ҳарос, бим аз ҳамин решаҳо гирифта шудааст. барои муқобилияти муваффақона бо терроризм ва экстремизм дар ҷомеа шинохт ва дарки моҳияти ҷинояткории ин падидаҳо зарурӣ аст. анҷом додани пешгириҳои ифротгароӣ ва террористӣ дар байни ҷавонон
аз аҳамияти хосае бархурдор аст, зеро ин қишри хос бо далелҳои мухталифе аз назари ҳассосият дар баробари таъсирҳои манфӣ аз гурӯҳҳои мухталифи зидди иҷтимоӣ ва ҷиноятӣ яке аз осебпазиртарин қишрҳо мансуб мешавад. зуд максимализм дар арзёбиҳо ва доварӣ, камолоти равонӣ, вобастагии назаррас ба афкори дигарон инҳоянд баъзе аз ин сабабҳо ки ба мо имкон медиҳанд дар бораи паҳн кардани ғояҳои радикалӣ дар байни ҷавонон суҳбат кунем. роҳбарони гурӯҳҳои экстремистӣ аз навъҳои мухталиф ҷавононро ба ташкилотҳои худ ҷалб мекунанд ва аксаран ба онҳо қавли роҳи ҳалли осони халосӣ барои ҳамаи мушкилот медиҳанд, аз ҷумла мушкилиҳои моддӣ. ҷавонон ҳатто дар зеҳни худ ба ин воқеият фикр намекунанд ки бо ширкат дар чунин фаъолиятҳо на танҳо мушкилоти мавҷудаи худро ҳал намекунанд, балки мушкилоти нави зиёдеро барои худ эҷод мекунанд, ки дар воқеъ ояндаи онҳоро нобуд месозад. имрӯз масъалаи дигаре ки дар баробари терроризм, амалҳои тарсу воҳима, таҳшат ва дигар масъалаҳо дар ҷанба мавҷуд аст, масъалаи экстремизм афзалият дорад, махсусан экстремизм дар шароити муосир. зеро инкишофи технологияи муосир ҳарчанд ба инсонҳо дастовардҳои гуногунро ба даст оварда бошад, аммо дар як ҳолат ба таҳдид ва тақдири инсоният хатарҳо низ ба вуҷуд овардааст. зеро гурӯҳҳои гуногуни террористӣ аз мавҷудияти масъалаи худ технологияи нави ҷаҳонӣ истифода намуда дар фазои маҷозӣ гурӯҳҳои гуногун ва умуман шабакаҳои гуногунро ташкил намуданд, ки воқеан шустушӯи мағзиро дар тафаккури ҷомеаи ҷаҳонӣ ба вуҷуд омаданд, ки бевосита субъектони асосии ин гуна ҳаракатҳо ва аъзоёни фаъолини ҷавонон мебошанд ва воқеан аз ҳамун шуъури паст ва паст будани зиракии сиёсӣ, дониши ҳуқуқӣ ва паст дарк накардани манфиатҳои миллии ҷавонон истифода намуда гурӯҳҳои гуногуни террористӣ бо шустушӯи мағзӣ дар тафаккури ҷавонон андешаҳоеро ворид мекунанд, ки аксарият муқобил ба амнияти миллӣ, амнияти байналхалқӣ ва воқеияти имрӯза гаштааст. терроризм бисёр як зуҳуроти серпаҳлӯ аст. вай ҳам иқтисодиётро дар бар мегирад, ҳам иҷтимоиёт, ҳам фарҳанг, ҳам илм ва ҳамаи соҳаҳои ҳаётро дар бар мегирад. бинед ки сабабҳои пайдоиши терроризм агар мо вай кунем, тафсир кунем, ба хулосае меоем ки масалан агар дар иҷтимоиёт беадолатӣ бошад, табақаҳои гуногуни ҷамъият аз сиёсати пешгирифтаи давлат агар норизо бошанд, ё дар соҳаи сиёсати иҷтимоӣ, ё дар соҳаи сиёсати фарҳангӣ, ё дар соҳаи сиёсати миллӣ агар норизо бошанд, ин норизогӣ боиси пайдоиши эътирозҳо мегардад ва аз ин эътирозҳо, аз ин хушунатҳо гурӯҳҳои террористӣ моҳирона ва бисёр устукорона истифода мебаранд. ба тавассути васоити ахбори омма, тавассути намун фазои маҷозӣ ё фазои иттилоотӣ бисёр хуб истифода мебарад. мисоли оддитарин давлати исломии ироқу шом ё ки даиш мегӯянд, дар ибтидо ба як муҳлати кӯтоҳ дар соли 2014 зиёда аз 60% территорияи ироқ ва зиёда аз 40% территорияи сурияро ба даст овардагӣ буд. тасаввур кунед, як ташкилот 60% территорияи як давлата ба даст меорад ва вақте ки ҳамаи ин маводҳоро таҳлил мекунед, ба зудӣ дарк мекунед ки як ташкилоти террористӣ ҳеҷ вақт аз уҳдаи ин гуна амалиёти густурда ва фарогир баромада наметавонад. инҷа давлатҳои абарқудрати дунё имрӯз дар ибтидои асри 21 тақсимоти нави ҷаҳонро гузаронда истодаанд бо дасти ана ҳамин гуна ташкилотҳои террористӣ, ташкилотҳои тунгарову ифротӣ. барои чӣ аз шарқи наздик сар карданд? баҳори арба агар ба хотир биёред, аз ироқ, сурияву аз яману аз давлатҳои африқои шимолию аз ин ҷойҳо сар карданд, барои он ки инҷо ҳамаи ин давлатҳо давлатҳои исломӣ ҳастанд ва дар ислом 72 мазҳаб ҳаст ва ин мазҳабҳо байни дигар зиддиятҳову хушунатҳо доранд ва ана аз ҳамин моҳирона истифода карданд. ва бинед ки дар ироқ чӣ кор карданд, дар сурия чӣ кор карданд, дар яман чӣ кор карданд ва истоданд, карда истоданд.
бо кадом умил терроризм ба ислом ворид шуд? ин саволе аст ки аз тарафи ҳар фарди ҷомеаи навин пурсида мешавад, чӣ сиёсатмадор, чӣ олим, чӣ корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва ё чӣ аз тарафи худи ҳар як мусалмон. чӣ тавре ки мо мушоҳида менамоем, саркарда аз асри 20 воҷаи терроризм ё террорист дар байни ҷомеаҳои мухталиф яке аз серистеъмолтарин калима барои дар ваҳм андохтани мардум шуд. از جانب گروه های معین منفعت ها، حکومت های معین، شخصیت های معین دین با دولت و سیاست پیوند خورده. در نتیجه پیوندخوری دین با سیاست و دولت اعتقاد دینی مردم سیاسی کننده می شود و وقتی که اعتقاد دینی سیاسی می شود چنین اعتقاد جلب کردن به تروریسم و به افراطگرایی و دیگر حرکت‌های تندگرا کار دشوار نیست. امروز در جهان معاصر که بسیار گروه‌های گوناگون سیاسی، نیروهای سیاسی گوناگون هم از داخل کشورهای مسلمانی و اینجا قدرت‌های زیاد جهانی هستند که وقتی که منفعت‌های گئوسیاسی و گئواقتصادی در کشورهای اسلام دارند، آنها برای همین سیاسی سازی اسلام یعنی مفکوره آدمان را سیاسی ساخته، اعتقاد آدمان را سیاسی ساخته، بعد جوانان شهروندان را به حرکت‌های و حزب حرکت تروریستی جلب ساختن، این آسان می شود. дар ҷаҳони муосир хатари терроризм ва экстремизм яке аз масъалаҳои пурҳасос дар сиёсати ҷаҳонӣ гардидааст. ин равандҳои номатлуби фарогир ҷомеаи башариро гирифтор намуда, баҳри раҳоӣ ёфтан аз ин ошӯбу фитнаҳои аср аз тарафи ҳар мақомоту кумитаҳо дар раванди пешгирии ин зуҳурот кӯшишҳо анҷом меёбанд. лекин масъалаҳо нозуктар ва пурҳасостар аз он гардидааст, ки мо талош менамоем то аз он раҳоӣ ёбем. сиёсисозии дину оину мазҳаб дар асри нав раванде дар бархурдҳои миллию минтақавӣ гардидааст, ки ҳеҷ як аз минтақа ва миллатҳо аз ин бархурдҳо дур нест. таҳаввули вазъи дину диндорӣ ва рабт гирифтани хусусияти экстремизм ва терроризм дар асри 21 бо ислом масъалаҳои норавшанро падид овардааст ва дар замони муосир ин равандҳо яке аз монеаҳои асосии пешрафти кишварҳои исломӣ гардидааст. шаклҳои гуногуни терроризм ҳаст ва аз ҳама шакли даҳшатовараш хунхортарин шакли даҳшати терроризм ин терроризми мазҳабӣ ҳаст. ана барои ҳамин дар шарқи наздик давлатҳои абарқудрат сар карданд ки таги ин косада нимкоса ҳаст. инҳо баҳона ҳастанд. мо ба онҷо демократия мебарем, ё Саддам Ҳусейн аҳолиша байроқи химиявӣ нест мекунад, ё ки ин дигараш президенти Сурия Башар Асад демократ нест, халқаша истисмор мекунад, гуфта баҳона мекунад. аммо сабаб нефту газ ҳаст. сабаб боигариҳои зиризаминии ин ду давлат ҳаст. ино баҳона ҳаст. мақсад ин аст ба даст даровардани боигариҳои табиӣ ва зиризаминӣ ва он чизе ки дар ин давлат ҳаст барои ҳамин аст. ин дигар ҳамаш баҳона ҳаст. امروز در زمان حاضره که جهان به قطب‌های گوناگون تقسیم شده است و هر قطب منفعت‌های گئوسیاسی گئواقتصادی خودش را در منطقه‌های گوناگون زمین دارد. فرض کنیم غرب تلاش می‌کند که نفوذش را در جهان اسلام نگاه دارد. اون طرف مثلا خیتای هم دیگر کشورها هم کوشش می‌کنند که نفوذشان را در جهان اسلام داشته باشند. از طرف دیگر همین منفعت‌ها بعد باعث آن می‌شود که غرب در کشورهای داخلی اسلامی همتاهای خودش همفکرهای خودش یابد. یا فرض کنیم خیتای همتاهای خودش یابد. وقتی که همتای خودشان یافتن همین مبارزه‌های بین قوه‌ها، مبارزه‌های بین قدرت‌های گوناگون جهانی و همین کشورهای عقب مانده، کشورهای نو رشد کننده، کشورهای نو استقلالیت پیدا کرده، اینها بعد میتوانند در همین مبارزه‌ها قربان شوند. نمونه برجستش مثلا سوریه، عراق دولت‌هایی بودن که وقتش به در اونجا نظام‌هاشون اساساً نظام‌های دنیوی
дар ҳақиқат таъсир ва ташаккули равияи террористӣ ба фазои ҷаҳони ислом таҳдид намуда истодааст. ҳаёти кишварҳои мусалмонӣ имрӯз нишон медиҳанд, ки таъсис додани ҳизбу ҳаракатҳои ифротгаро дар минтақа ва дастгирӣ ёфтани онҳо аз ҷониби қудратҳои ҷаҳонӣ як мушкилоти сарбаста шудааст. пайванд кардани фаъолияти ин ҳизбу ҳаракатҳо бо ислом масъаларо боз ҳам мураккабтар мегардонад. бинобар ин дар чунин вазъият моро зарур аст ки арзишҳои миллӣ ва диниро ҳифз намуда нақши онҳоро дар ҳаёти ҷомеа муайян созем. дар мазҳаби ҳанафӣ экстремизм, терроризм агар кӯшиш кунам ворид карда наметавонад. ана барои ҳаминам мо бояд ҳамин мазҳаби ҳанафия бо тамоми қудратамо бо тамоми имкониятамо бояд ҳифз дар шароити имрӯза ки мардум масалан ҷомеаи мо як ҷомеаи суннатӣ аст, мардум масалан диндор аст ва аз ин мазҳаб ки ҳамин гуна як хусусияти ниҳоят таҳаммулпазирӣ дораду ақлгароӣ дораду ин мазҳаб ки бо экстремизму терроризм ягон робита надорад, мо бояд инро ҳифз кунем. ҳамун гурӯҳҳои масалан экстремистӣ барои чӣ вақте ки ҳаракатҳои экстремистӣ масалан ташкил медиҳанду ба муқобили худи мусулмонон ҷанг мекунанд, барои чӣ масалан ба салафият такя мекунанд, ба иқвон муслимин такя мекунанд, фарз кардем ба дигар ҳизб ҳаракатҳо такя мекунанд, лекин ба мазҳаби ҳанифӣ такя карда наметавонанд. барои он ки мазҳаби ҳанифӣ чунин имконият ба онҳо дода наметавонад. агар ҳамин манфиатҳои геосиёсӣ, геоиқтисодӣ, ҳамин муборизаҳои сиёсӣ барои ҳокимият, барои дигар мақсадҳо агар набошад, на танҳо ислом ҳеҷ кадом дин ба экстремизму терроризм пайванд намехӯрад. вақте ки ҳамин муборизаҳо ҳастанд, ҳамин манфиатҳо ҳастанд, албатта дар як маврид не мавриди дигар, дар як ҷой дар ҷои дигар онҳо кӯшиш мекунанд метавонанд ки исломро ба барои ҳадафҳои сиёсиашон истифода баранд. вақте ки барои ҳадафҳои сиёсӣ амалӣ карда истифода мебаранд, ва хоҳед нахоҳед меравад ба экстремизм ва терроризм пайванд мешавад ва зиёда аз ин дар назди ҷаҳониён як падидаи исломҳаросиро ба вуҷуд меоварад ки ин бисёр баъд ҳамун қудратҳои ҷаҳонӣ ҳамонҳое ки манфиат доранд ана ҳамин падидаи исломҳаросия баҳона карда бо ҳар усул дар ҷаҳони ислом низоъҳои мазҳабӣ роҳ андозӣ мекунанд. фалсафаи терроризм. барои муайян кардани террорист фарзияҳои гуногун вуҷуд дорад. террорист чӣ гуна шинохта мешавад? барои муайян кардани террорист қадами нахуст ин аст ки чӣ ҳар як шахс ё гурӯҳе ки барои расидан ба аҳдофи сиёсӣ ё идеологӣ дар ҷомеа кӯшиш мекунад, ӯ бо кадом равиш бо ҷомеа бархурд менамояд. террорист дар луғат ба маънои хушунат, зӯроварӣ, тарсу ваҳм, расидан ба ҳадафҳои сиёсиву идеологӣ ба воситаи аз байн бурдани сулҳ аз миёни ҷомеа ва қатлу куштор мебошад. агарчанде ки ин мазмун барои мо муайяну дуруст бошад, вале аслан барои шинохти терроризм муҳим аст ки мо якчанд сир ва нуқтаи пинҳони норавшанро донем. барои ҷомеаи имрӯз касе террорист дониста мешавад ки ба беамниятӣ ва ошубу даргириҳо ҷомеаро ба дунбол кашад ва ҳуқуқҳои башариро поймол намояд ва махсусан чеҳраи шаҳрвандони бегуноҳро ба хоку хун кашад. ва ин гуна афрод ё гурӯҳҳо дар назди ҳар давлату созмон террорист дониста мешаванд. вале нуқтаи пинҳони норавшан дар он аст ки танҳо ҳудуди чанд даҳ сола пеш ҷангҳои байни кишварҳои олам бе риояи ҳеҷ як аз қонунҳои башарӣ сурат мегирифтанд. барои мисол ҷанги дуюми ҷаҳонӣ ва яке аз мисоли он олмон дар солҳои 1940 ва 1941 шаҳри лондонро зери туфангҳои осмонӣ торумор намуд ва дар ин мубориза тақрибан 1 миллион хонаҳои истиқоматиро нобуд карда ва 40 000 шаҳрванди бегуноҳро ба ҳалокат расонд. ё ин ки Хиросима ва Нагасаки бо партофти 2 мушаки ядроӣ аз тарафи Америка 130 000 шаҳрванди бегуноҳи кишвари Япония ба ҳалокат расиданд ва амсоли ин ҷангҳои хонумонсуз дар даҳсолаҳои асри 20 ва 21 беҳисоб сурат гирифтанд ва охирини онҳо дар асри 21 ин ҷанг дар қаламрави кишвари Сурия мебошад ки чеҳраи шаҳрвандони бегуноҳи зиёдеро ба хоку хун кашиданд ва ба қатл расонданд. пас ба ҳамаи ин кӣ гунаҳгор аст?
терроризм якчанд навҳо дорад ва яке аз амин навҳо терроризми давлатӣ ҳаст. терроризми давлатӣ масалан шумо ҷанги агар якуми ҷаҳона гӯед вай ҳам аз тарафи Германия олмон сар шуд. ҷанги дуюми ҷаҳон ҳам аз тарафи олмон сар шуд ва ин албатта терроризми давлатӣ ҳаст ки мутаассифона ҳеҷ кас ин эътироф намекунад ва монанд ёне ки ягон террорист намегӯяд ки ман террорист ҳастам ё ягон ташкилоти террористӣ намегӯяд ки ман ташкилоти террористӣ ҳастам. сатҳи зиндагии мардуми Либия аз сатҳи зиндагии Амрикову Фаронсаву аз сатҳи зиндагии дигар давлатҳои Аврупои ғарбӣ ба маротиб баланд буд. ҳам аз ҷиҳати молиявӣ, ҳам аз ҷиҳати дигар имтиёзҳои иҷтимоӣ. дар вақтҳои охир дар ибтидои асри 20 Муаммар Қазофӣ давлати Либия давлати биёбонӣ ҳаст ва аз ҳама чизи зиёде ки намерасад азоб мекашанд об ҳаст. ва дар ҳамин биёбон кашофон олимон геологҳои Либия як бигӯем ки қариб уқёнуси зеризаминиро кашф карданд ки оби тозаи ошомиданӣ дорад. ҳамина ба роҳ мондан ба воситаи насосҳои пуриқидор кашида ба боло баровардан як қисми биёбона қалиб гулзор карда буданд. дарахтони сабз мерӯд, киштукор мекарданд. аз ин зиддиятҳои Исроил, има ва дигар давлатҳои иттиҳоди Атлантикаи шимолӣ ё НАТО ина диданд ки ин хел мешавад, дарав баҳона карда ба воситаи фейсбук ба тариқи бар дуруғ як ҷавонеро албатта пул доданд, шояд ки бисёр чизҳои дигар ваъда карданд, шояд ба воситаи маводҳои матҳушкунандаи психотропӣ ҳам ба вай доданд. ва ба майдон баромада гуфт ки авлодони мара ҳукумати Муаммар Қазофӣ ҳамаша ба зиндон пародари мара кушта дар зиндон гуфта худаша оташ мезанад. ва ана ҳамин навор дар тамоми шабакаҳои иҷтимоӣ дар дунё паҳн шуд, аз ҷумла дар худи Либия паҳн шуд ва аз ҳамин фейк ба забони имрӯза, яъне фейк хабари бар дурӯғ аст, аз ҳамин фейк тамоми расонаҳои дахлдору манфиатдори террористӣ истифода карданд, албатта бо супориши хоҷагонаш ва паҳн кардани мардума барои мубориза ба муқобили ҳокимияти Муаммар Қазофӣ даъват карданд. ва дар ин сурат акнун ба Либия маводи мухаддир, яроқу аслиҳа, кадрҳои ҳарбӣ, техникаву технология барои муборизаи иттилоотӣ сафарбар карда шуд ва ҷавонон ҳам май менӯшиданд, ҳам нашъа истифода мекарданд, ҳам ваъдаҳои зиёд пулшон медоданд ки ба муқобили ҳокимият хезанд ва онҳо хистанд. ва натиҷаи ин буд ки ҳам Муаммар Қазофиро нест карданд, ба қатл расониданд ба тарзи ваҳшиёна худашон ва ҳам давлати ободро имрӯз ба дараҷае расониданд ки онҳо гадо шуда дар дунё мусофир шуда, муҳоҷир шуда ба мамлакатҳои ғарб бо дасти дароз рафта гашта истоданд. набошад ватанашон чӣ қадар ватани обод буд. аз ин ҷо бояд ки дигар давлатҳо ва бихусус ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳрвандони мо як сабақ гиранд ки ватана мо худамон обод мекунем ва дар шароити имрӯза ки ҷангҳои иттилоотӣ, ҷангҳои киберӣ воситаи асосии табаддулотҳои давлатӣ ҳастанд, воситаи асосии гирифтан аниқаша гӯем воситаи асосии навмустамликадорӣ ҳастанд. ба ин тарз давлатҳоро акнун мустамлика мекунанд, ба тарзи тупу туфангу яроқу аскарҳо не, ба тарзи иттилоот. дар илми муосир зери мафҳуми экстремизм таърифи якранг вуҷуд надорад ва дар амалияи ҳуқуқии ҷаҳонӣ низ муносибати ягона вуҷуд надорад. экстрим онро ҳамчун риояи ақидаҳо ва чораҳои шадид тафсир кардан мумкин аст. экстремизм ба шуури ҷамъиятӣ, психологияи иҷтимоӣ, ахлоқ, идеология, ба муносибатҳои байни гурӯҳҳои иҷтимоӣ, яъне экстремизми иҷтимоӣ, гурӯҳҳои этникӣ, экстремизми қавмӣ ё миллӣ, иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ, ҳизбҳои сиёсии давлатҳо, экстремизми сиёсӣ ва экстремизми мазҳабӣ паҳн мешавад. экстремизм гуногун аст ва ангезаҳои тавлидкунандаи он низ гуногун мебошад. сабабҳои асосии сар задани он моддӣ, идеологӣ, хоҳиши тағйирот ва норозигӣ аз вазъи воқеӣ, қудрат ба мардум, таваҷҷӯҳ ба навъи нави фаъолият, рафиқона, худидоракунӣ, романтикаи ҷавонон, қаҳрамонӣ, бозӣ, ҷаззобии хатари марговар ва амсоли инҳо мебошад. ангезаи рафтори ҷиноятӣ дар ташкилотҳои экстремистӣ ба шахсӣ ва гурӯҳӣ тақсим карда мешавад
дар гурӯҳ будан ба пайдоиши ангезаҳои муайяни рафтор, гузоштани ҳадафҳои нав ва канорагирӣ аз ҳадафҳои кӯҳна мусоидат мекунад. ҳангоми ташаккул додани ангезаҳо ва ҳадафҳои фаъолияти экстремистӣ дар гурӯҳ чун қоида мубодилаи афкор, дониш, инчунин боварикунонӣ ва пешниҳоди тарафайн ба амал меояд, ки ин азми содир кардани ҷиноятро метезонад. воқеан агар як назаре афканем ба таърихи пайдоиши терроризм, ин ҳамсафар бо таърихи инсоният аст ва ҳодисаи нав дар таърихи инсоният нест. зеро аз замонҳои қадим, дар давраи юнони қадим доир ба амалҳои террористӣ, экстремистӣ хуб андешаҳо вуҷуд доштанд, аммо дар шакли муосирие ки имрӯз дар шуури ҷамъият инкишоф ёфтааст, ин гуна мафҳум надошт ва заминаҳои воқеӣ аз замони антиқа оғоз гардида то асрҳои миёна замони нав ва замони навтаринро дар бар мегирад. дар асрҳои миёна дар аврупо амалҳои террористӣ маъмуман мафҳуми терроризмро бевосита барои ҳимоя аз манфиатҳои давлатӣ аз калисои католикӣ истифода мекарданд ва ҳамчунин як категорияи муҳими ҳимояи манфиатҳои давлатӣ аз калисои католикӣ эътироф карда буданд. аммо баъд аз инқилобҳои франсуз дар ибтидои асри 18 аллакай терроризм дар худ мафҳум ва моҳияти тунгаро, моҳияти воқеӣ имрӯзро касб кард. аммо саволе пайдо мешавад ки оё терроризм ҳамчун ҷараёни номатлуб ва бевосита ба ислом марбут додани он аз кай оғоз мегардад? бевосита ин мафҳум ва ин падидаи номатлуб дар ҷомеаи ҷаҳонӣ хосияти актуалиро касб мекунад аз ҳодисае ки моҳи сентябри соли 2001 дар яке аз акторҳои кишварҳои мусбатҳои байналхалқӣ бевосита иёлоти муттаҳидаи амрико анҷом додани амалии террористӣ аз ҷониби ташкилоти террористии толибон аллакай мафҳуми терроризм, мафҳуми ин падидаи номатлуб хосияти умбашаро касб карда ба ҳайси мубориза алайҳи он ҳамчун проблемаи умумиҷаҳонӣ эътироф кардем. дар нигоҳи аввал мумкин аст ба назар бирасад ки масъалаи ифротгароӣ аз муҳимтарин масъалаҳо дур аст, зеро теъдоди ҷиноятҳои сабтшудаи ифротгароёна дар муқоиса бо дигар навъҳои ҷиноят ночиз аст, аммо ин ҷиноятҳо моҳияти ҳадафмандона ва стратегӣ доранд, зеро ба сулҳ ва ҳамоҳангии байни гурӯҳҳои мухталифи миллӣ, мазҳабӣ, ҷамъиятӣ ва суботи сиёсию қонунӣ хатар бунёд мекунад, ки ин дақиқан хатари бузург барои ҳар ҷомеа мансуб мегардад. пешгирии терроризм ва экстремизм дар байни ҷавонон татбиқи тадбирҳои мукаммали ташаккули фарҳанги ҳуқуқиро дар муҳити ҷавонон дар бар мегирад, ки ба тавсеяи назарраси ҷузъи ҳуқуқии тарбия ва таълим мусоидат мекунад. огоҳӣ аз ҳуқуқ ва озодиҳои худ ба насли ҷавон кӯмак мекунад то эҳсоси эҳтиром ба ҳуқуқ ва озодии дигарон аз ҷумла зиндагӣ, саломатӣ ва иззати онҳоро эҷод кунад. инчунин зарур аст ки дар ҷавонон доимо ҷаҳонбинии таҳаммулпазир, муносибати таҳаммулпазирона нисбат ба ҳамаи одамон сарфи назар аз миллат, дин, вазъи иҷтимоӣ, моликият ва ҳолатҳои дигар ҷой дода шавад. дар шароити муосир ташкилотҳои гуногуни байналхалқӣ, минтақавӣ ва давлатҳои миллӣ дар алоҳидагӣ мубориза ба ин падидаи номатлуби ҷо мебаранд, аммо воқеият ин аст ки чаро ин ташкилотҳои байналхалқӣ аз тақдири инсоният дур намешаванд ва чаро ин ташкилотҳои байналхалқӣ омили аз байн нарафтани муносибатҳои манфури ҷомеа мегарданд. хуб дар баробар ин қайд карда маврид аст ки омилҳои гуногун вуҷуд дорад, зеро ки мавҷудияти минтақаҳои гуногуни дастнор аст, инчунин ҳимояи ва эътирофи манфиатҳои геополитика барқудратон ва бархурди онҳо дар муносибатҳои байналхалқӣ ба вуҷуд омадани ин гуна ҳолатҳо гаштааст. бевосита дар ин партав дар баробари ташкилотҳои бо нуфузи байналхалқӣ инчунин давлатҳои миллӣ низ кӯшиши мубориза ба ин падидаи номатлуб доранд, зеро қайд кардани ин ҳолат маврид аст ки пешвои муаззами миллат асосии усули ваҳдати миллӣ ҳамасола дар паёмҳои худ, дар суханрониҳои худ, чӣ дар дохили кишвар ва чӣ дар берун аз он дар созмонҳои бузурги байналхалқӣ ҳимоя аз ба даст овардани сулҳи афғонистон мекунад ва терроризм ва экстремизм амалҳои террористиро маҳкум мекунад. хуб саволе пайдо мешавад ки оё
امنیت افغانستان به حیث خوب یک کشوری همسایه دولت ما چگونه امنیت آن میتواند عامل تامین امنیت ملی باشد؟ ما با یکی از مملکت‌های ناامن دنیا جمهوری اسلامی افغانستان 1400 کیلومتر سرحد داریم، از همه کلانتر. و من در آسیای مرکزی 3 دولت هم سرحد هست با افغانستان، ترکمنستان است، ازبکستان است و تاجیکستان است. از همه بیش سرحد ما داریم و معمولا خطرهای زیادی به ما، به جمهوری تاجیکستان بیشتر از افغانستان تهدید میکنند. و یکی از آنها همین گروه تروریستی که در تاجیکستان هم ممنوع است، در روسیه هم ممنوع است، طالبان این هست. و بعد حرکت اسلامی ازبکستان است، حرکت اسلامی ترکستان شرقی هست، حرکت اسلامی شینجان هست، بعد انصارالله هست، سلفیه هست. یگانه واسطه سرحد تاجیکستان اینا نگاه داشته نمیتواند. سیمخوارهای ما، واسطه‌های تکنیکی ما، چون که اطلاعات سرحد ندارد، به واسطه موج و به واسطه موج‌های الکترومگنیتی پهن میشود به فضا خطی که اونجا سرحد نیست. و یگان دولت مترقی دنیا گوییم که پوره خودش از این خطرها امین داشته نمیتواند، از خطرهای اطلاعاتی و از خطرهای کیبری. یگانه راه ما باید که در ذهن آدمان سنگر سازیم، باریکاده میگن روز، یعنی وطن دوست تربیه کنیم، مهنت دوست تربیه کنیم، وفادار وطن باشند شهروندان ما و هیچ وقت به همین گونه دسیسه ها و ترغیب ها و مخشویی داده نشود. терроризм дар адабиёти ҳуқуқии ватанӣ як шакли шадиди зуҳури экстремизм ҳисобида мешавад. терроризм як падидаи мураккаби иҷтимоии сиёсӣ ва ҷинояткор аст, ки дар натиҷаи зиддиятҳои дохилӣ ва берунии рушди иҷтимоӣ ба вуҷуд омадааст. терроризм таҳдиди гуногун ҷабҳа ба манфиатҳои ҳаётан муҳими шахс, ҷомеа ва давлат аст. яке аз хатарноктарин навъҳои экстремизми сиёсӣ дар миқёси ҷаҳонӣ ва минтақавӣ мебошад. экстремизм ва намуди терроризми он ҳам барои ҷомеаи байналмилалӣ ва ҳам барои давлати мо хатари воқеӣ доранд. пешгирии экстремизм ва терроризм на танҳо вазифаи давлат, балки вазифаи намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ низ мебошад. ин кор аз мавқеи мушаххаси ҳизбҳои сиёсӣ, иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ ва динӣ ва шаҳрвандон вобаста аст. дар мамлакати мо пешгирии зуҳуроти экстремистӣ бояд ҳамчун воситаи муттаҳид намудани кӯшишҳои шаҳрвандони тоҷикистон дар таҳкими иқтидори иқтисодӣ ва сиёсии мо баррасӣ карда шавад. ин амалҳои террористию экстремистӣ бевосита дар он ифода мегардад, ки баъзе давлатҳо дар таъсис додани ташкилотҳои террористӣ мусоидат мекунанд. дигар давлатҳо бошанд чунин ташкилотҳоро дар қаламрави худ ҷойгир карда бо маблағҳои калони пулӣ сарпарастӣ менамоянд. инчунин ташкилотҳои мазкур аз ҷониби созмонҳои ғайридавлатии байналмилалӣ ҳамчун нерӯи пуштибони озодиҳои шаҳрвандон ва равандҳои демократӣ эътироф мешаванд ва ҳатто баъзе давлатҳо онҳоро ба расмият мешиносанд. дар асл онҳо дар ҳудуди давлатҳои бегона бо роҳи амалҳои террористию экстремистӣ ба сохти давлатдорӣ таъсири манфӣ мерасонанд. дар шароити имрӯза технологияи навин, махсусан ба вуҷуд омадани шабакаи интернетӣ ва дар баробар ин ба вуҷуд омадани шабакаҳои иҷтимоӣ моҳияти экстремизмро дар шароити муосир бисёр лахтавантар гардидааст. зеро ки با وجود آمدن فضای مجازی در جامعه، مخصوصا اینترنت و شبکه‌های گوناگون اجتماعی، زمینه واقعی به دست آوردن تفکر انسان‌ها شده است از جانب گروه‌ها و تشکیلات‌های منفعت‌خواه این و آن منطقه عالم. واقعا اگر یک نظر افکنیم در شرایط معاصر، گروه‌های گوناگونی که در شبکه‌های اجتماعی زیاد فعال هستند و در فضای مجازی به واسطه تاثیررسان هستند، آنها با تشکیل نمودن همون سایت‌ها و تشکیل نمودن صحیفه‌های خود از کمبودی‌های جامعه که خاصیت نومینالی دارند استفاده نموده، مخصوصاً به شعور جوانان ضربه‌های می‌رسانند که در تفکر آنها واقعیت جامعه را در مقایسه قرار می‌گیرد و همین مقایسه نمایی بعضاً از جوان‌هایی که علاقه از پس بودن سطح شعور سیاسی و درک نکردن منفعت‌های ملی رو به
ҳимоя ва рӯ аз тарафдории ин гуна ташкилотҳо ва гурӯҳҳои экстремистӣ менамоянд. Воқеан дар баробари ине ки ин ташкилотҳо ва умуман ташкилотҳо ва гурӯҳҳои экстремистӣ дар олами фазои маҷозӣ чӣ гуна таъсир мерасонанд, роҳу воситаҳои гуногун вуҷуд доранд. махсусан агар як назар афканем муҳоҷирони тоҷики дар кишварҳои гуногун махсусан дар Москва вуҷуд доранд, ҳарчанд онҳо дар муҳоҷират қарор доранд ва дар корҳои вазние ки кор мекунанд, аз ҳамин шароити корҳои вазнӣ онҳо истифода намуда гурӯҳҳои гуногуни террористӣ бо ҳамун сайтҳое ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ доранд, аз ҳамин ҳоли онҳо истифода намуда камбудиҳоеро пеш мегузоранд ки дар шуури онҳо нисбат ба ҳокимияти мавҷуда бадбинӣ пайдо мешавад. аммо мавридеро хуб зикр кардан ба маврид аст ки дар баробаре ки гурӯҳҳои гуногуни террористӣ, экстремистӣ дар шабакаҳои гуногуни иҷтимоӣ дар фазои маҷозӣ таъсир ба хуб идеология ва таъсир ба шуури ҷамъиятӣ доранд ки бевосита таркиши шуури ҷамъиятиро ба вуҷуд меоранд. хуб ҳаминро гуфтан ба маврид аст ки бояд ҳар як ҷавони ҷумҳурии Тоҳистон, ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҳистон дарки манфиати миллӣ, ҳимоя аз ҳимояи давлат ва роҳ надодан ба ин гуна ҳаракатҳои террористӣ ва мубориза алайҳи онро мақсади асосии худ қарор диҳад. зеро мақсади асосии худ қарор додани он аллакай ин мубориза ба ин ҳаракатҳои номатлуби ҷомеа аст ва ҳамин муборизаҳо, ҳамин муносибатҳо метавонад прогресси инкишофи ҷумҳурии Тоҳистонро дар шуури ҷамъиятӣ ба вуҷуд биёрад ва дарки манфиатҳои миллӣ дар шуури ҷавонон аллакай ин бунёди идеяи миллӣ, бунёди давлатсозии миллӣ заминаи воқеӣ мегардад. аз ибтидои пайдоиши ба маънои тумаш фазои маҷозӣ, яъне дар охири асри 20 ва ибтидои асри 21, ин фазо барои ҳар се анамин зуҳуроти номатлуб як фазое ҳаст ки онҳо онҷа инкишоф ёфта метавонанд, паҳн шуда метавонанд, тарғиб шуда метавонанд ва як фазое ҳаст ки дар он ҷо барои худ адепт мегӯянд ё пайрав ё ки одамоне ки ба ҳамин эътиқод эътимод меоранд пайдо мекунанд. яъне махсушӯӣ мекунанд, тарғиб мекунанд ва тарафдорони худро пайдо мекунанд. барои ҳамин дар фазои маҷозӣ ҳам ифродгароӣ ва ҳам тундгароӣ ва ҳам даҳшатафканӣ ё ба забони имрӯза ҳам экстремизм, ҳам радикализм ва ҳам терроризм мавқеи бисёр муҳиме доранд. онҳо ба ҳам алоқаманданд, онҳо зинаҳои як нардбонанд, чунки аввал ифродгароӣ ин доштани идея ҳаст. баъди он ки ифродгаро идея дорад вай тундгаро мешавад, тундгаро ҳамун идея қатъи амал мекунад ва вақте ки тундгаро амал мекунаду ба ғайр аз суханаш дар дасташ яроқ мегирад ба муқобили ҳокимият мебарояд, аллакай вай террорист мешавад. барои ҳамин ин се чиз ба ҳам алоқаманданд. зина ба зина, аз ифродгароӣ ба тундгароӣ як қадам аст, аз тундгароӣ ба терроризм як қадами дигар. барои ҳамин ҳарду инҳо мантиқану мазмунану аз ҷиҳати ташкилияшон ба ҳам монанданд. воқеан мушкилоти терроризму экстремизм яке аз проблемаи дараҷаи аввал дар дунё қарор гирифтааст. нозуктарин масъала ва доғдортарин мушкилӣ дар байни ҷомеаи башарӣ арзи вуҷуд кардааст ки бо ҳассосияти одамон бозӣ менамоянд, амнияту сулҳу суботи мардумро аз байн мебаранд, дар ҳоле ки мо ниёзманди амнияту осудагӣ ҳастем. ҷаҳон ғарқи бозиҳои бузург аз сӯи одамони бузург гардидааст. ин сабаб гаштааст ки мо дигар дар ихтиёри хештан қарор нагирем. ин дунё ба мисли пештара бо қонунҳои табиии худ зиндагии башариро идора наменамояд. имрӯз он бо қонунҳои дигар чарх мезанад. қонунҳои пинҳонии дигар тарафи китоб ки инсонҳои навин онро эҷод кардаанду ба василаи он теша бар решаи ҳар миллат мезананд.